писаре дар шаҳр тоҷири калоне шуда кор мекард ва рӯзҳои истироҳат пулҳои дар мағоза ҷамъ кардаашро бо рафиқонаш айшунӯш мекард. бано гуфта намонад ки писар рӯзҳои башумор, яъне ба хонаи худ нарафта буд, ба назди падару модар нарафта буд ва рӯзе бо дӯстонаш нишаста айшунӯш мекард ки хабар меояд ки мағозаи ӯро оташ заданд ва ғорат намуданд. писар давон ба сӯи мағоза раҳсипор мешавад ва мебинад ки дар ҳақиқат мағозаи ӯро оташ заданд. писар гирьёву нолон ба назди рафиқонаш меравад ва аз онҳо хоҳиш мекунад ки ба ӯ каме пул қарз диҳанд, аммо дӯстонаш рад мекунанд. мегӯянд ки мо пуле надорем ки ба ту қарз диҳем. писар хеле ҳасратзада буд ва рӯзе мактубе ба дасти писар мерасад ва дар мактуб чунин навишта шуда буд: барги дарахт рӯзе канда мешаваду бар зери решаи дарахт меафтад. албатта ин мактуб аз модар ба писар равона карда шуда буд ва писар ин мактубро мехонаду ба хабаргирӣ падару модар ба деҳот раҳсипор мешавад ва ба назди падару модар меояд. падару модар ӯро пешвоз мегиранд ва гирди ҳам мешинанду қисса кӯтоҳ фарзанд қиссаро нақл мекунад. падару модар хело зиқ мешаванд, рӯ афтода мешаванд ва писар ҳамон тӯҳфаҳое ки дар иду маросимҳо ба падару модар фиристода буд, модар аз ҷой бармехезаду ба назди сандуқ меравад ва он тӯҳфаҳоро бо як пилино чизро ба писараш меорад ва мегӯяд: писарам, рӯ афтода нашав, ин миқдор пулро гирифта рафта тиҷорататро идома деҳ. писар ба шаҳр бармегардад ва мағозаашро обод мекунад, тиҷораташро давом медиҳад ва ҳамин тавр ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳат, яъне шанбею якшанбе, ба хабаргирии падару модар ба деҳа меравад ва рӯзе мешавад ки як ҳафта писар ба хона намеравад ва мактуб дар ёдаш мезанад ки рӯзе барги дарахт канда мешаваду бар зери решаи дарахт меафтад. ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳат ба хабаргирии падару модар меравад. бинед дӯстон, чӣ қадар модарон бузург ҳастанд. беҳуда нагуфтанд ки беҳиш зери қудуми модарон аст. пас модарони худро иззат кунед, ҳурмат кунед ва дуои неки модари хешро ҳадя бидоред. дӯстони азиз, ин буд қиссаи модар ва фарзанд.